Ассалому алайкум, подписчикони азиз. Умедворам ки ҳама каса сиҳат сарбаланд хонобод тинҷ ҳастед. хуш омадед ба канали Бухтар Сити. Бародарони азиз, баҳри ҳамин молои биғз яктаи лайка дареғ надоред, то ки наворҳои хуб бисёртар шавад. Молои биғз баҳри шумо пешкаш медиҳем. Бародарони азиз, яктаи лайка дареғ надоред. ҳар анами моло бародарони азиз биғзанд. Як хушру тамошо кунед, камтар маълумот метиҳем дар бораи моло. Мегзарем ба масъалаи нарх навошон. Якмиш пешони сафед, тай шкамиш сафед, почапош сафедӣ дорад. Хидиш сиёҳ наҷин, синаш сафеда бародарони азиз. хушру тамошо кунед, сиёҳ қашқа. Як бор хушру тамошо кунед бародарони азиз. Моли дарозай, гусалаш калони калон даст намезана бародарони азиз. 7 моҳа биғз. иш бародарони азиз, соҳибиш гӯ ки зоидагӣ нест. Не ки мо ба ҳисоби фаҳмиши худмон бародарони азиз туғригиша мегӯем ки мумкин ки шояд ки якта зоидагӣ бошад. Шояд зоидагӣ набошад. Не ки мо ба ақли худмон, фикри худмон қатъи, ақидаи худмон қатъи мегӯем ки якта зоидагӣ аст. Не ки моли ёшай хеле сета чорта хеле не бародарони. Агар боша якта зоидагӣ, дигимиш дашкам шад, ишам 6 моҳа було, тай 7 моҳа биғз. Гусала ишам калон мезана. Ки 7 моҳа гуфта харидем, масалан мо 6 моҳа боло мегӯем бародарони азиз. хушру тамошо кунед. Не ки беҳад ҳами алаш масъалаи аҳлиш беҳад алай худо рости иш камтар шухтарака хел қапиданӣ намемона ки чикни мебанди баъд кам меқапӣ. Хел як бора қапиданӣ намемона. Наҷини нозоида баъди худиш гусалай бародарони азиз. Воли худиш гусалай ҳами мол ёшай барвақтар биқа рафтагӣ. Не пеширам тамошо кунед. Масъалаи хурданашо ҳамаш хеле ба дили пирай бародарони азиз. Мо моли нохирои дефектдорро дар навор намегзорем. бародарони азиз, яктаи лайка бизанед, подписатсия кунед, поделитсия кунед, то ки наворҳои мо пешрави кори мо шавад, наворҳо бо бисёртар шаванд баҳри шумо. Молҳо қарор доранд дар шаҳри Бухтар, собиқ ном Қурғонтепа. бародарони азиз, рақамҳои телефони мо 917 38 98 78. дар ин рақамҳо WhatsApp имо ҳаст. метавонед ки занг бизанед, метавонед касоне ки ба шаҳри Бухтар қарибанд биёянд айпеши молоро бибинанд. як бор хушру тамошо кунед. ин айбар масъалаи мола тамошо кунед бародарони азиз. ҳозир масъалаи аҳлиша нишон метиҳем. бе пауза бе ягон чиз бародарони азиз ина тамошо кунед. иншоалло ки мол беҳтарин молаи дистансия чочакош дур дуранд. ака мо ҳамин хел фикр кардем, як дар назар монд ранги зоидагӣ тофакани ҳоли худо рости мумкин ки зоидагирам набоша ҳамин мола. ина тамошо кунед. бе чочакои майдаи хушрӯ дорад, барое ки ҳисоби ҳамин камтар корпуси мол ҳуяй акам хеле подозрение кардем. не ки шояд ки зоидагӣ набошад. хушру тамошо моли ғавсай, мола ки чочпардора сина ай қафои на масъалаи синашам бибинед бародарон. беҳад синаи хубам дорад. иншоалло ки синаш халта синаи хубам дорад. ина тамошо кунед. беҳад мола ки аҳлак халтаи синаи хушрӯ дорад, чочакои сафеди хушрӯ дорад. як бор тоб техе ҳардуша бигардмеуса. ҳам масъалаи раҳгаришонам бибинам. ина тамошо кунед. стойкаи зури зур дорад. ҳами сиях беҳад стойкаи хуб дорад. стойкаи мол ҳами мол худаш диёрад. пешониш да якта ситорачаи сафеда. ина бародарони азиз бибинем моли дарози хушрӯай. боз ҳам такрор шавад. моло қарор доранд дар шаҳри Бухтар, собиқ ном Қурғонтепа. рақамҳои телефон 917 38 98 78. ба ин рақамҳо занг бизанед, харидорӣ кунед. иншоалло ки муомилаи хуб мешавад. доставкарам дорам бародарон. ҳамин муомилааш туғрӣ шавад. иншоалло доставкаш аз ҳисоби канали мо ройгон мешавад. хушрӯ тамошо кунед бародарони азиз. подписчикони азиз, ҳамин моло гуфтаистанд ки як таи лайк бизанам баҳри мо, мухлисои мо. ина бародарони азиз ай қафо моло, моли сиёҳ камтар баландтаре назар ба моли ала ғавсай. не ки стойкаи сиёҳ стойкаи хуби ба дорад. бародарони азиз, мегзарем ба масъалаи нархи навои моло. як бор рақамҳои телефонам мегзарем. 917 38 98 78. WhatsApp имо ҳаст. бародарони азиз, ҳамин нархи номери як монанд ҳамин пешони қашқа 13500 сомон муомила дора бародарони азиз. 13500 муомила дора. иншоалло доставкашам қатъӣ шавад. рақами номери ду бародарони азиз 13200 сомон.
13200 сомон муомила дорам. занг бизанед харидорӣ кунед то наврҳои оянда. Худоҳофиз. Бародарони азиз, як чиз ногуфта намонад ки ҳамин подписчикои канали Бохтар Сити ҳамаш бачакҳои ғариби мусофиранд. худованд ҳамаи бачакҳои ғариби мусофира дар паноҳи исматш нигаҳбон бошад. Барори кор, сарбаландӣ, хонободӣ насиби рӯзӣ гардонад. ризқшона ризқи ҳалол аз хазинаи ғайбиш Парвардигор ато кунад. дидори падару модар, зана фарзандонашона насиби рӯзӣ гардонад. То наврҳои оянда. худоҳофиз.